Бародарои азиз, ана ҳамиҷашда бугум, ки кадоме да ҳамин наворҳои ман маъқул неста, бигзаронаш, тамошош накун. Мақсади гап ки гили валикакӣ, рисункаи шахмат, мо шахмат мегӯем, рисунка, яъне баъд ина обои, ҳар се ҳамин чиз ҳаст дар ҳамиҷа. Шумо, дӯстони азиз, дар коридор қарор дорам. Потолоки пластик, гили валикакӣ, эмулсия, шпаклёвка ва ремонт ҳастай. Номерои ки дар болои экран мебинем, барои заказай ватсап да муроҷиат кунед. Барои чӣ хеле ки ҳами видеоро тамошо мекунем, хе ремонт агар маъқултон бошад. Ана коз мерем, ду комнатаи гара нишонтон. Иҷа бад гили валикакӣ, ин нишаста комната, рисункаи шахмат барои худи шумо. Потолоки простой, эмулсия, шпаклёвка, рисункаи шахмат. Номеро болои экран барои чӣ? Заказ. Комнатаи сеюм. Ана ка, бародарои азиз, ана ҳамиҷашда бугум, ки кадоме да ҳамин наворҳои ман маъқул неста, бигзаронаш, тамошош накун. Барои комментария визир навиштан, бигзаронаш, тамошош накун, маъқул нест, тамом. Бо мегӯм, ки потолоки простой, обои, шпаклёвка, нимтаи ремонтое ки ино ҳоз дидед, гил, рисунка, обои. Номро давоми наворда дар болои экранҳои шумо. Навора паҳн кунем, канала мустаҳкам дастгирӣ кунем, наворои ҷолибтарша интизор бошем. Биё, биё иҷо. Романи, ана нишон додам. Чӣ мегӯӣ? Савол дорам. Масъалаи анами потолок, масъалаи ремонт, масъалаи сумуш, масъалаи нархаш, ҳама ҳамира мехоҳем. Ира мо зимистони ремонт кардем, навоша пафтем 5 моҳ пеш. Имина намира бисёр пурсида будана. Ана хоз мера ҷавоб метавон. Салом алейкум, подписчико, дӯсто ва мухлисои шабакаи мо. Бародари азиз, як ҷаҳон ташаккур барои дастгириётон. Дар бораи ҳамин информатсия бисёр суроғ кардан. Ана хоз ман барои шуморо мефаҳмам. Баъд як чизи дигар, бисёр мегӯям, ки шумо камера бигирем, микрофон бигирем, чётко биё, овозотон садо натан. Ин кора мо карда метавонем, дер карда метавонем. Ба чӣ хотире ки мо ҳамин заказҳое мезанем, мақсад чор танга кор мекунем, зиндагимонро пеш мебарем. Мо мақсад таи дипломатем, пачка кор мекунем, ки барем харидорӣ кунем. Хулоса, ин ҷавоби саволи ҳамон бародарое будам, ки дар ватсап кардану дар комментария кардан. Ана нигоҳ кунем: потолок мезанем, шпаклёвка мекунем, эмулсия мезанем, гила мезанем, разведкора мечаспонем, краскаи пола мекунем, плинтусора мезанем. Ҳаққи усто ай 3000 то 3500 сомон мешавад. И пластика, бародари азиз, и пластика иҷа чӯ қатия, масалан, манале панале хонаҳои заминия пластика. Мақсад ки квадрати ҳам пластик 30-40 сум мешавад, ҳам хе мешавад. Не, шпаклёвка квадрат 15 сум то 20 сум, краскае мезанем 10 сум то 15 сум, ҳам ба демотсия ки тайёр мекунем, мезанем. Баъд масъалаи гил, квадратш 10 сум, маҳсулот чайхонадор, маҳсулот чайма бошад, квадраташ 15 сомон. Плинтуси полда мезанем, як хонаш 200 сомон. Разведко дар дуруни кор мечаспонем, ройгон. Масъалаи дарда, аки иҷада даро часпондаги буд, нем дара ман айнол собирать кунам, ай 200 сум боло сар мешавад, то обналичка, беоткос, то бихакун. Ана масъалаи дара гуфтем. Дигар чиз мо дар инҷа ина плафон, люстр, иное ки мечаспонем, дар ҳамон нарх потолок хушад. Хулоси гап ки ине нарх наво ни гили валикакӣ, краска, ҳар он чизе ки буд, мо шумода гуфтем. Ана, бародарои азизам, дӯстои азиз, пайдо шудем ай комната. Ида чӣ савол шад, ҷавобтон. Ина коридор, иҷа комната. Ана нигоҳ, иҷада мо вақте ремонт кардем, партофтем ҳамин хонара. Ман поли кулкар чо чӣ хел мекунад, чӣ хел намекунад, партофтагиамро хуб қабул кардагиам, мақсад просмотри хуб гирифтагиак. Потолоки ростак, фугель, шпаклёвка, эмульсия, люстр, плафоно, хафак дар потолок. Ана ака, масъалаи нарх 50-60 сомон. Потолок мезанем, шпаклёвка мекунем, краска мекунем, плафону люстро дар ҳам дурунаш хуш барои подписчикҳо, ӯ ҳамун донак донаки ҳисобаш намекунем. Плинтусо як хонаш 200 сом, поёнани, болоани. Хоб, девор шпаклёвка мекунем, ай 15 сом то 20 сом квадраташ. Ин рисунка ай 40 сом то 50 сом. 40 сомаш ҳами як нархи усто, 50 сомаш не, дурунаш бояд чоркунҷаи дигар дорад. Ана краскаи откосо, уголокҳо, хоб, разведко, краскаи пол, ҳамаш. Ана ҳами хона, масъалаи нарх навош, хулоса, ай 4000 то 5000 нархи усто. Шумо ҳамеро хостем, ки ман шумода нишон медиҳам. Ай усула разведко ройгон часпонда мешавад. Хоб, ин шкаф ҷои вытяжканай, вытяжкаро овардагӣ нест то ҳозира, часпонда. Ин хонора 5 моҳ пеш ремонт карда будам, ҳозир барои фасадаш омадагиам. Ана фасадша ремонт кардем, тамом кардем, навораш ишора ба қарибӣ мегӯяд. Нархи коридорро гуфтем, коридор қати ду комната дар иҷа ҳозир мо шуморо пешниҳод мекунем. Масъалаи нарху навошта коридорро гуфтем, инерам гуфтем, нархи обща. Ана ака, ҳозир мерем ба комнатаи дигар. Дӯстони азиз, ина пайдо шудем ва ин комнатаи иҷри. Ай вой, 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 ашна. Хулоси гап, ки дӯстони азизи, комнатаи димая, коридор, комната. Анака, ида чӣ ҷавоб бояд медодем? Масъалаи нархҳо, общий сум ва ғайраҳо. Хоб, анака, нигоҳ кунед. Э, гӯш кест, ана тамошо кест, лайк биҷиқем, дар канал подписаться кунем. Ҳар он чизе мехоҳем, шумо сухан кунем, ман слово кардагиам, ман худам ҳамаша ҳал мекунам. Нарх мефурад, нарха гап мезанам, фарқ надорад. Мақсад, самое главное, шумо дастгириам стакан. Потолок пластоя мезанем, ин ними плафон дора, мечаспонем, не люстра мечаспонем, яъне ҳамчунин 50 то 60 сомон хеле тайёр мешавад. Беғарзи багет, багети боло, яъне плинтус, плинтуси поён як хонаш 200 сом. Хона 7 ба 4, 3 ба 3, ҳамон нарха. Шпаклёвка танаи девор ай 15 сом то 20 сом квадраташ, обой ай 20 сом то 25 сом дар квадрат. Ба чӣ хотир? Як комнатара 25 сом, ду комната, се комнаташе 20 сомонӣ клей мекунем, метиҳем. Анака, откосора краска мекунем, не уголок, уголокора мечаспонем. Мақсад, хай, краскаи пол на ё ҳама қоидаи нол дар нол ине ки тайёр мекунем. Ё хост соҳиби хона хчай фолга бичаспон, бикашем, плинтуса бизанем, ин фолга хом намекунем. Ана баъд ба клей гуфтем, биё бизанемш, ба кала нагирифт. Хулоса, ки хелам хел карда. Дар анами хона ҳаққи усто аямон 3800 сом то 5000 сомона. Ман примерно гуфтесам, ки ман точно ниёзе агар бигӯм, нами хона 4000 мешавад. Шумо мара дар хонаи 6 ба 3 ҳам мебаред, 4000 медиҳед, дар хонаи 9 ба 3 ҳам мебаред, 4000 мехапед, дар хонаи 5 ба 3. Ин хона 5,30 ба 3,40. Хонаи шахматам ҳамин размерам, 3,40, 3,30 ба 5,40, ҳама хела. Коридор шашу шаша, намедонам, 27-та, 6,37 ба 3,10 боша, ҳама хела. Хулоси гап, бародари азиз, ҳанами коридор то ду комнатае, ки мо нишонтон додем дар иҷа, мақсади гап, ки гили валикакӣ, рисункаи шахмат, мо шахмат мегӯем, рисунка, яъне баъд ина обой, ҳар се ҳамин чиз ҳаст дар ҳаминҷа. Шумо мегӯед, ки гил бизанед, дилзада мешавад, рисунка бизанед, дилзада мешавад. Нигоҳ кунед, дар коридори ду комната Се намуд задага, чӣ хел тра дилгирифт мекунад? Иҷа обой, уҷа рисунка, уҷа гили валгир. Барои ҳамта хонадор худаш чизе бихоҳад, мо ҳамонро пешниҳод мекунем. Мақсад, худаш чизе бихоҳад, мо ҳам хел ремонт мекунем. И зависит ай выбор ои хонадор мекунам. Барои мана фарқ надорад, ки хонадор чӣ хеле ремонт мекунад. Самое главное, худаш да маъқул бошад. Ҳа, хел неста, камера чи? 100%. Ана барои он хонадор да маъқул бошад, ман да маъқули паъқулиш дар кор нест. Ман корам худам да маъқул бошад. Ман корма качество мекунам, метавонем. Тамом. Выбор о ай хонадор. Кадоме выбор ша қабул накунад, мо худмон выбор мекунем. Навои мара пайгирӣ карда бошед, тамошо карда бошед. Аксарияти ҷошна мақсад комеш ки худаш уҳдабаро намекунад, ман худам дизайнерӣ кардагӣ, корша ҳал кардагӣ. Боқӣ зиндаро саломат бошед. Як ҷон ташаккур. Наворора паҳн кунед, канала конкрет дастгирӣ кунед, просмотр и хуб бигиред ҳамин наворо. Чизе мехоҳед, дар комментария, дар Ватсап бинависед, ман пешниҳоди шумо мекунам наворша. Номрои дар болои экран мебинед барои заказ. Коме мехоҳам ҳамин видеои нишондодагӣ ман, ремонтҳои нишондодагӣ мана, ман ана хел ремонт мекунем, метавонем шагра маъқулаш бошад.